салом мухлисони беҳтарини дунё. имрӯз ҳам расид ва якумин маротиба зери роҳбарии КИКЕ Сетиен дастаи дӯстмедоштаамон дар Лигаи Чемпионҳо бо Наполи бозӣ мекунад. Хотиррасон мекунам ки бозӣ соати 23:00 ба вақти Москва мегузарад. имрӯз мехоҳам интервюи ҳардуи тренерҳоро ва якчанд бозингаронро пеш аз бозӣ нишон диҳам. агар мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав ва зангулачаро зер кун ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон қафо намонед. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунад, балки дастаи Барселонаро. агар футболро хуб фаҳмӣ ва хоҳӣ ки Барселонаро дастгирӣ кунӣ, то ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди БАРСА соҳиби 65,000 рубл шавед. дастгирии шумо пешравии мо. мо бо як дастаи сардовар бозингарони муқобил дучор мешавем. мо медонем ки ин душвор хоҳад буд, аммо ман худам ва тамоми даста фахр мекунам ки дар муқобили як клуби пурқуввате ки дар тӯли 10-15 соли охир яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст, бозӣ мекунам. мо набояд тарсем. зарур аст ки ба рақобат эҳтиром зоҳир карда бо футболи худ бо шаъну шараф ба тамоми футболи худ бозӣ кунем. мо бояд ҳам дар муҳофизат ва ҳам дар ҳамла комил бошем. ман мехоҳам як дастаеро бинам ки сараш баланд бошад, рақибро эҳтиром кунад ва ба майдон дарояд то ба марра расад. меси бозингари беҳамтоем бошад ки барои кӯдакон намунаи ибрат аст ва на танҳо. бо вуҷуди ин мо набояд танҳо дар бораи ӯ фикр кунем. мо зидди Барселона бозӣ хоҳем кард. пагоҳ бозингарони Наполи бояд донанд ки чӣ гуна тоб орад ва ба ҳампешакгон аз аввал то ба охир кӯмак кунад. мо бояд дарк кунем ки мо бозии ҳаётиро иҷро кунем то ба ҳадафҳои худ бирасем. ман хонда будам ки мессиро бояд пушем, аммо на танҳо ӯ. Лоренцо Инсини гуфт ки вай бозингари аъло аст, аммо Лионел на танҳо дар майдон олиҷаноб аст. ӯ бузургтарин футболбоз аст агар ба карьераи ӯ назар кунем. корҳое ки ӯ дар майдон мекунад шумо танҳо дар PlayStation мебинед. месси тӯли солҳои зиёд беҳтарин дар ҷаҳон аст, гуфт Гатузо. ҳама дастаҳо одатан аз дасташон чизе биёяд ҳамонро мекунанд. ман беҳтарин Наполиро интизорам. мо аллакай дидаем ки онҳо чӣ гуна қобилият доранд. онҳо версияи ғайриоддии худро нишон хоҳанд дод. ин бозии якуми Лигаи Чемпионҳои ман аст ва ман ҳеҷ гуна ангеза надорам. барои ман ин сафар дар чунин як варзишгоҳи пур аз ишқу таърих оғоз ёфт, ки ба ман ҳаяҷоновар аст. фикр мекунам ин бозии шавқовар хоҳад буд. сценарияи беҳтарин барои оғоз нест. бозии Рома ва Ливерпул дар асл мо дар ин бора каме суҳбат кардем, аммо албатта дар хотир дорем. мо вохириҳои сахт доштем. ба назарам даста дар сатҳи хуб аст. боварии комил дорам ки мо ба самти дуруст ҳаракат карда истодаем. коронавирус. ман на танҳо аз дастаи худ хавотирам, балки дар бораи ҳама қурбониёни имконпазир. умедворем ки инро ҳар чӣ зудтар ислоҳ кардан мумкин аст. ин метавонад бо касе рух диҳад. шумо на танҳо дар бораи худатон, балки нисбати ҳама ғамхорӣ мекунед. ягона озмоиши мо аз санҷиши ҳарорат буд, гуфт Сетиен. мо бояд ҳам дар чемпионат ва ҳам дар Лигаи Чемпионҳо мутамарказ бошем. мо бозии душвор дорем. омодагирӣ ба бозӣ то ҳадди имкон. ин як муноқишаи аҷиб хоҳад буд. Наполи бояд бо майнаи дуруст ба майдон ворид шавад. мо мехоҳем дар хона бозии аъло нишон диҳем ва ба натиҷаҳои хуб бирасем. мо набояд тарсем, гуфт Инсини. дар солҳои дигар мо дар ин марҳилаи Лигаи Чемпионҳо баромадем ва фаворит ҳисоб мехӯрдем, аммо имсол не. мо зина ба зина пеш меравем. акнун Наполи, мо бояд онҳоро гузарем ва баъдан мебинем чӣ мешавад. мо мисолҳои зиёде дорем ки мо худро дар плей-офф хуб нишон медиҳем ва баъд аз он ноком мешавем. зарур аст ки аз бозӣ ба бозӣ гузарем. мо ҳеҷ гоҳ бозиро бо Ливерпул ва Рома фаромӯш намекунем. ин ду мағлубияти дарднок ҳам барои таърихи даста ва ҳам барои карьераи бозингарон буд. аммо ҳатто аз шикасти сахттарин шумо бояд нуқтаҳои мусбатро ба даст оваред ва ба оянда нигоҳ кунед. мо медонем ки мо инро карда метавонем. ҳама ҳолатҳо гуногунанд. ҳар яке ҷаҳони алоҳида аст, аммо мо чизеро омӯхтем, гуфт Пике. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? ҳисоби бозӣ бо Наполи чанду чанд хоҳад шуд ва Барса бояд кадом бозингаронро ба майдон барорад? дар комментария фикри худро нависед. ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.